салом духтарам, акаса хуш омадем ба канали мо. Шуморо бо рӯзи мавлуди пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва алиҳи ва саллам табрик менамоям. Мактаби кӯдакода ба хотири мавлуди пайғамбармон ҳамхали конфеткаҳо додиянд. Ҳамашонда кӯдакода даҳани дарда истода, волидайндам ай ҳами конфеткаҳо дода ҳамая бо рӯзи мавлуди пайғамбармон табрик карди сабдан, ки мо хеле шод гаштем. духтаро ҳозир ман мехоҳам як намуд печенкаи осона ба шумо нишон диҳам рецептша. нигоҳ кунед чӣ хел варақинаи печенияи осонаи маҳсулотам кам меравад. Боз як идея барои дастархони шумо мешавад. барои ин мо аввал 500 грамм ордара зарфда мерезем. камтарак сода ё ки разрыхлитель ҳамроҳ мекунем, намак ҳамроҳ мекунем барои мазаш ба маза омадан. И 250 грамм равғани масла ҳамроҳ мекунем. ҳамаш ҳам хел ба даст крошка мекунем духтаро. хамира бисёр шуридан дар кор нестай, ки вақте ки масла об шид баъд хамир резонак намебиёем. ҳам хел тез хамирам хел крошка карда мегирем. нигоҳ кунед вақте ки меҷиқша да дастат ҷамъ мешава, баъд ам хел чиликати карди уже дарав тунук мешава. хоб баъд 250 грамм ҷурғот ҳамроҳ мекунем. агар ҷурғот надошта бошед метонем ки сметана ҳамроҳ кунем. ҳамин хел хамира шурида мегирем ба даст, болоша мепӯшонем, холодильникда меиста ним соат дам мегирам. иҷада барои дырниш боша духтаро. 250 грамм орда, 150 грамм сливочное масло и 150 грамм шакар ҳамроҳ мекунем, камтарак ванилин и камтарак намак. иам ҳам хел крошка карда мемонем и барои начинкаш, барои дырншай. иҷа духтаро ман хамира кардам, холодильникда мондум, намозхона рафтум, омадам духтарам ҳамаи посудҳоя шудай. нигоҳ кунен аллакай худо ба шукр духтаракам дастёра ки машидагиай катим ёрдам метия коракома мекуна. ҳазорон бор шукрона аллоҳи меҳрубонда ки ба ман чунин духтара насиб гардондай. духтаро наибай ним соат гузашт. мо акнун мегузарем ба тунук кардани хамир. хамира духтаро мо мегирем 5 қисмда тақсим мекунем. 5 қисмда ки тақсим кардем, ҳар якташам хел орд пошида тунук карда гирифтан мегирем. уже пергаментоя тайёр кардагиам духтаро, якташаман уже протеинда мондум, якта дигаша бошам хел бурида гирифтам. ҳам хел листда тунук карда мегирем, то есть ами пергаментда. баъд ай ҳамо крошкаи кардагимон ам хел ба қошуқ тунук карда мемонем. ҳамаи хамирҳои як тунук карда орд карда боло ба боло монда, ай болош ай ҳами крошкае ки тайёр кардем начинка, ай ҳамо мепошем духтаро хушрӯ карда. ҳамаша бо ҳамин тарз рӯ ба рӯ монда ҳамин хамиру крошкая тамом мекунем. пачериёт намонда, хамир монда, крошка монда, ҳам хел ҳамеша тайёр мекунем, тамом мекунем. ине аллакай хамири охирон шай, панҷум хамир шай. ишам ҳам хел тунук карда гирифта болошта мемонему. баъд гирча хушрӯ маҳкам мекунем ки айдирнаш ҳамон начинкош нарезам. ҳамаша гирчам хел пучида мегирем, маҳкам мекунем. аку духтаро метонен ки ба таби дили худ буренша, ман чоркинҷа мебарамша, метонен ромбик буренша, метонен секунҷа бурен, чӣ хеле ки хутонда маъқула, чӣ хеле ки хутонда удобняй. ҳамаша ҳам хел бурида мегирем духтаро хамира. баъд уже листда мечинемша, дур мемонем барои ки ҳоли бо камтар вақте ки пухт дам мекуна. амуда ҳамаша листда мегирем бо айболош ам крошкаи мондагӣ рехта ҳам хел ба дастмон меҷиқем ки крошка хамирда бичаспа. духовкаи мо аллакай мондагии духтаро 180 градусда мемонем, 15-20 дақиқа мепаза. ина духтаро айбайн 15 минут гузашт. печенкаҳои мо тайёр шидан, нигоҳ кунем хел сирхак шидан. сирхи баъд накунем бисёри баъд, уже мефаҳмем ки тайёр шид, буш меброя, аллакаям хел сирхча мешава. басе барои ки мо ҳозир ида бо сахарная пудра мепошем.
И мондаги печенькоям листа гирифта ёшам пухта мегирем духтаро. Инеҷа якум партияшам аллакай сахарнаи пудра пошидам. Нигоҳ кунед чӣ хел хушро омад. Духтаро ина дуюм партияшам тайёр шид. Ай ҳамиқа маҳсулот мода нигоҳ кунед чанд қадар печенка тайёр шид. Як табақи пур печенье шид. Я метавонед дар дастархони идона тайёр кунед, барои субҳонатон, барои хӯрдани кӯдакотон тайёр кунед. Баъд ҳам хел болошта ҳамашта сахарнаи пудра мепошем духтаро, барое ки хамирмон шакар надошт. Ҳами дирнашда камтар начинкашда камтарак шакар буд. Тамом. Ҳамудам хел пудра мекунем. Нигоҳ кунед печенье аҷоиб омадак. Чой мемонему мешинем печенькаҳоя мехӯрем. Касе ки хурдеса боша иштиҳои том. Ман ҳозир камтар харид кардагӣ будам. Ҳамуна ҳозир ҷобаҷо мекунам. Ҷа барои кӯдако шир гирифтем. Аймаи шир нағз мебинанд. Аймо аввал омадагимон айм мехӯранд. Хайдзю гирифтем. Баъд и готовый завтрак гирифтем кӯдакода. Картошка и ҳами пончика духтарима бисёри баъд нағз мебинад рӯедам. Шир харидем. Баъд инаи филеи мирғ гирифтам. Я фарш карда бо хӯрокода илова мекунам. Баъд себ гирифтем. Себи сирху себи сабз. ҳамиқа чиз харидем духтаро. Ҳамаи и мода 144 дирҳам шид. Баъд инаи тухму сири Филадельфия боша ай магазини поёни хона гирифтем. ҳаминаи мо ҳозир ҳамаша ҷобаҷо карда холодильникда мегузорам. духтаро ман хостам и зала уборка кунам. И шумода нишон тиям. Шумода мотиватсия шава. Худамам хеле видеоя нағз мебинам. Вақте ки як кас уборка мекуна мефора ки хеста манам уборка кунам. духтаро видео то охириша тамошо кунед. Лайк ва комментарий навистана фаромӯш насозед.